салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Касоне ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепид кардагиай бидурен ба промокоди мо регистратсия кунен ва ин мода дастгирӣ ҳисоб мехӯрад. Инак мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи боз як ширкати ҳавопаймоии Федератсияи Россия иҷозати парвозҳои чартериро ба анҷом расониданша ба ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас намуд. Яъне ки як ширкати Русия боз ба Тоҷикистон парвозҳои нав шурӯъ мекунад. номи и авиалиния S7 мебошад. Мумкин ки бисёриёт и авиалинияро бидонен. оз мо як камтар маълумот метиҳем дар бораи парвозҳош аз куҷо ба куҷо ва аз кадом рӯзҳо шурӯъ мешаванд. ва бародарони азиз, ногуфта намонад ки ҳар касе бо ин ширкат парвоз карда ба Россия рафтанияй бо худаш бояд ҳатман маълумотномаи тиббӣ дошта бошад. яъне ки ҳамин беморӣ дар вуҷудаш ҳаст ё ин ки не, пешакӣ бояд аз ташхис гузард. бародарони азиз, ногуфта намонад ки ҳар касе ки бо ин ширкат ба Россия сафар карданияй бояд ки аз тест ҳатмӣ гузаштагӣ бошад. ва барои харидорӣ кардани чиптаҳои ин ширкате ки мо ном гирифтем, шуморо боис меояд ки ба намояндагони ҳамин ширкат дар шаҳри Душанбе ё ки дар шаҳри Хуҷанд муроҷиат кунед ва чиптаи худтона бе ягон монеагӣ харидорӣ кунед. иёра танҳо шахсиятҳои харидорӣ карда метавонанд ки асоси рафтан ба Федератсияи Россияро доранд. асос барои рафтан чӣ ҳаст? аллакай мо дар бисёр мавзӯъҳо, дар бисёр барномаҳо видео карда гуфтагем. ҳаматон медонем ки чӣ асос шида метавонад барои рафтан ба Федератсияи Россия. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш мекунем. ҷонибек Қурбонов нависад: салом Сорбон, даъватнома дорам аз Федератсияи Россия, аз ҷои корум метавонам сафар кунам ба Москва. мутаассифона ӯ даъватномаи т асоси рафтан шида намешава рафта. Ҳалимов Эмом нависад: акай Сорбон салом, мо дар Душанбе метавонем ки ягон корхона мода аз Россия равон кунад, рафта метавонем ба воситаи даъватнома ё ки не? мутаассифона шуморо низ наметавонем ба воситаи даъватнома рафта то ҳоле ки агар ҳукумати Россия барои муҳоҷирони кории худаш иҷозат натиҳад. яъне ки рӯзҳои наздик бояд ҳукумати Россия ба хулоса ва ба ақидаи биёя ки бояд муҳоҷирора роҳ битиҳа барои ворид шидан ба Федератсияи Россия. Диловар Ваҳдат нависад: номерои Екатеринбург бародарон +8 982 60 42 222. ин номерои аэропорти Екатеринбургае ки чанд касо пурсида буданд. ман гуфта будам намедонам. ин иҷада як бародар нависад. ҳазор раҳмати худо бародари азиз. Шаҳло Қурбанова нависад: салом ака, духтаршам 16 солаҳай, ба вид на жительство метавона омада бедавернес мутаассифона намешава рафта то синни 18 солагира. вай фарқ надорад ки чи дар уҷа қарор дора ё ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Массер нависад: акай Сорбон, як проблемаи вазбини оилавӣ дорам. мехостам айпеши қатид суҳбат кунам. ҳайрон мондам чӣ кор кунам. ма чӣ хел номерота ёбам, чӣ хел ҳамин проблемама тда гум. хела муҳима. ягон роҳ ҳаст ки номерота ё айпеши қатитон суҳбат кунам. боз пурратар мефаҳмонден. бародари азиз, аминҷа номи инстаграми ма ҳастай дар описанияи видео. дар онҷа метавонӣ саволи худта равон кунӣ. ҷомиев нависад: акаҷон салом, дар бораи справка гап задем. чӣ хели справка боша? ҳозир ягон роҳ қатъӣ нашидаи сай рафтан. справкаи беморӣ, яъне ки агар шумо дар ҳақиқат ягон бемор бошен, шуморо аз Россия справка ҳуҷҷати тиббӣ роӣ кунанд ба номтон, метавонед ки ба Россия барои табобат бирен. як каси дигар нависад дар иҷа: ассалому алайкум акай Сорбон, номи мара нахон илтимос. не ки ҷавоб те кӯдаки ма Тоҷикистон дай касал шидай. чӣ хел биёрем мешавад? чӣ хел документ кунем? 9 сола шидагиай бачам. илтимос аниқ ҷавоб те. барои ба Федератсияи Россия бурдан шуморо бояд аз Федератсияи Россия аввалан ба номи ҳамун фарзандтон ягон ҳуҷҷат рӯй кунанд. яъне ки аз беморхона
аму беморӣ доштаи фарзандтона мегӯед, қайд мекунанд дар ҳамун справка ки ҳами хеле одам ҳами гуна ба беморӣ гирифтор шудагиай ва бояд ӯ ба ҳами беморхонаи мо барои табобат биёяд. Дар справка ҳами суханҳоро бояд қайд кунанд ва Тоҷикистон равон кунанд. Шумо ба воситаи ҳамун справка метавонед ки бе ягон мушкилӣ рафта аз аэропорт билет харидорӣ кунед ба Россия биред. Дар ҳолате ки шумо билет харидорӣ мекунед, дар ӯ ҳолат ҳамун справкатона нишон метиҳед, баъд ба шумо билет мефурӯшанд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар Instagram ёки поёни ҳамин видео саволҳои худтон равон кунед. Дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.